ниёзбегим ғуломшоева 20 сол боз ба бофтани ҷуробҳои бадахшонӣ, духтани тоқӣ ва муҳракашӣ машғул аст. ӯ дар як рӯз то 3 ҷуроб ва 2 тоқӣ омода мекунад. вале барои кашидани муҳра чанд рӯз лозим аст. ниёзбегим маъмулан ҷуробҳоро ба мағозаҳои ҳадияфурӯшӣ месупорад. ӯ мегӯяд сол то сол даромади ками ӯ камтар мешавад, зеро фурӯшгоҳҳо ҷуробҳои ӯро гаронтар мекунанд. гузашта аз ин, теъдоди онҳое ки ба ҳунарҳои мардумӣ рӯ оварданд афзоиш ёфтааст. бо вуҷуди он ки ниёзбегим соатҳои зиёдеро ба бофтану духтан сарф мекунад, рӯзгори хонаводааш асосан аз ҳисоби маоши шавҳару писараш мегузарад. даромади ин зани ҳунарманд танҳо барои баъзе хароҷоти ночизи рӯзгор мерасад. дар тоҷикистон садҳо нафар косибӣ мекунанд. маъмулан ҳунари заргариву кулолгарӣ ва сохтани созҳои мусиқӣ аз насл ба насл мегузарад. барои ин ҳунармандон намоишгоҳҳо ва фурӯшгоҳҳои тӯҳфаҳо танҳо як василаи даромад аст. муштариёни аслии маҳсулоти онҳо сайёҳон ва кормандони созмонҳои хориҷиянд. косибон мегӯянд теъдоди харидорон то рафт кам мешавад ва барои ҳамин даромади онҳо низ зиёд нест. иттиҳодияи косибон ки бояд дар харидани ашёи хом, фароҳам кардани бино ва пайдо кардани бозор мусоидат намояд, зоҳиран дасти кӯтоҳ дорад. мо фақат дар мисоле агар гӯем ки коркарди сафол керамика қариб зиёда аз 80% бозори моро маҳсулотҳои Ӯзбекистон ишғол кардаанд. ҳунармандони хеле хуб дорем мо, лекин шароити тайёр кардани ҳамин маҳсулотҳоро надоранд. эмомалӣ раҳмон, президенти тоҷикистон, пешниҳод кард ки соли оянда косибон аз пардохти молиёт озод карда шаванд ва аз ҳисоби фонди давлатӣ ба онҳо маблағ бидиҳанд. аммо косибон мегӯянд барои рушди ин бахш барномаи вижаи давлатӣ зарур аст. ҳоло косибони тоҷикистон бо ҳамтоёнашон аз Ӯзбекистону Қирғизистон рақобат карда наметавонанд. дар ин кишварҳо ҳунарҳои мардумӣ аз сӯи ҳукумат пуштибонӣ меёбад ва маҳсулоти онҳоро ба маротиб арзонтар мекунад.